месанҷим ки размери 15 ша. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. тамошо кунед, размери 15 барш 30, дарозиш 60 мешавад. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. тамошо кунед. ку бачаҳо бигиресед. ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯзанги навори мо дар бораи газоблок, яъне ки хона бардоштан. дӯстони азиз, медонем ки бисёр вақт ҳамин газоблокро реклама кардагием. хонаро бардоштен, хона тобистонда салқин мешавад, худо хоҳад, зимистонда гарм мешавад. дӯстони азиз, акнун ҳозир мо барои шумо ҳамаша номбар мекунем. имрӯзанги саҳномон 4 июн дӯстони азиз 2026 сол мо қарор дорем дар шаҳри бохтар. дӯстони азиз, даруни текстилда сехи газоблок аст. мо чанд бор шид худо хоҳад ина навор гирифтем, уже дигим бора. дӯстони азиз, аз тарафи кургавои шаҳло дасти рост гаштен, рост мебинед. дӯстони азиз, парада текстила даромадгоҳ ҳамҷа. дӯстони азиз, ин пара бошад тарафи бозори ҳоҷи шариф меравад. ҳамқел рост омада мегиред. дӯстони азиз, сех дар ҳамин ҷо қарор дорад. ана акнун барои шумо нархош ва сифатошро гап мезанем. дар ин ҷо мо 5 размер дорем. дӯстони азиз, размери 10, размери 12 ва размери 15, 20, 25 дорем. дӯстони азиз, худо хоҳад сифатош наст, ҳамаша барои шумо нархоша гап мезанем. хулас аз перегородка сар мекунем. дӯстони азиз, размери 10 мон 10 сомонай, размери 12 мон. дӯстони азиз, ғавсиш 12 мешавад, барш 30 мешавад, дарозиш 60 мешавад. барои перегородка размери 12 сомонӣ ва размери 15 сомонӣ ва размери 20 мон. дӯстони азиз, 20 сомон ва размери 25 сомон мешавад. дӯстони азиз, савол мешавад ки дастафкаш чӣ хел аст? дастафкаш дӯстони азиз мошино ҳаст, мақсад договор намешавад. куҷо бурдан дар кор бошад, мошин ҳаст, бачаҳо ҳаст, бор карда метавонед фуроварданашон аз ҳисоби худатон. дӯстони азиз, кадом минтақаи тоҷикистон бошад, худо хоҳад, рақамҳо дар зери навор ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат мекунед. алакун дӯстони азиз, сифаташро месанҷем. агар шумо устод дошта бошед, устодтона биёред. дӯстони азиз, кадомаш маъқул аст, бемалол санҷида мех мезанед, самалез мезанед, кашор мекунед, чизе боша, марҳамат санҷида бемалол харидор мекунед. акнун як ҳамин малато қатӣ месанҷем ки чӣ хел мебирояд. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. марҳамат наздиктар мебурем. ака як бор дарунша тамошо кунед. трешини додагӣ нест, кафидагӣ нест, мақсад малаток дуромада мераваду, лекин намекафад. инам хеле агар дар кор бошад, иношам якта мезанам, лекин просто камтар исроф мешавад. дӯстони азиз, хулас гап дар сумш не, якдаш 20 сомона ҳеҷ гам не, лекин просто исроф мешавад. хулас дӯстони азиз, марҳамат бемалол занг зада муроҷиат мекунед. барои шумо кадом размер дар кор бошад, перегородка мегин, 20 мегин, 12 мегин, 15 мегин, 25 мегин, марҳамат бемалол харидорӣ карда мегин. дӯстони азиз, рақамҳо дар зери навор, бемалол занг зада муроҷиат кунед. дӯстони азиз, аз дарунаш кадомша як бор партофта барои шумо нишон дем, интихоб кунед. барои ман размери 15 маъқултар аст, камтар сабуктар барои бардоштан фарқ надорад. бигин калонша мепартом, хай як месанҷем ки размери 15 ша. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. тамошо кунед, размери 15 барш 30, дарозиш 60 мешавад. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. тамошо кунед. ку бачаҳо бигиресед. бигирез ака. ина дӯстони азиз, як углаш қатӣ омад, камтар кафида рафт. дига ягон ҷош тити пит нашид. агар ҷои амира дига чиз мешид, ба хиёлам полни тақсим тит мешид. ина бо битонда омад зад. дӯстони азиз, марҳамат. бисёр савол метавад ки бо ягон чи кашор кинем, мисол карниз задан мешавад, ягон телевизор задан мешавад. мақсад якта самалез мезанем, як сатил қимай нишон метем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ина самалез задем, мебардорем қима. ина полни прай. тамошо кунед. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ку чӣ хел мешавад. марҳамат наздиктар биёред. ина дӯстони азиз, як сатил қимай бемалол мебардорем иншоалло. марҳамат. ина сифаташро дидед дӯстони азиз. устод доред дӯстони азиз, устодтона биёред, самалез мезанад, санҷида интихоб карда бемалол харидорӣ кунед, мешавад. ина дӯстони азиз, корхонаша и резкаш мешавад, яъне ки араш. барои шумо кадом размер дар кор бошад, бурида метавад 10, 12 инами аппарат мебурад ва дар ин ҷо ина печкашам ҳастай. якум печка, баъди печка релес қатӣ мебиёд, бурида прамои витрина рафта мегирад. инам хеле дӯстони азиз, инам корхонаша. имрӯз бачаҳо хадмат кардагиам, дам гирифтам. худо хоҳад иншоалло барои шумо кадом размер дар кор бошад, чанд дона дар кор бошад, бемалол муроҷиат кардан гиред. ин пара дӯстони азиз, ина тайёр заказ мондагия, марҳамат бемалол касоне ки ба чанд қадар кор бошад харидор кунед. ё размери перегородкаш 10 ва 12 ҳаст. у парадан боз размери 20 ҳам аст, барои шумо нишон метаҳем. ин пара бошад дӯстони азиз, размери 20 ва 25 аст. марҳамат
тайёр ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат карда мегирен. Марҳамат, дар хизмати шумо ҳастам.